салому алейкум дӯстон, ин канали Taj Medicina мебошад ва мо тасмим гирифтем оиди ғадудҳои тарашӯҳи дохила ба шумо маълумот пешниҳод намоем. хотиррасон менамоем ки лайк мондан ва подписка карданро фаромӯш накунед, зеро видеои зерин барои лайки шумо сазовор аст. бо диққат бошед, рафтем. ғадудҳои тарашӯҳи дарунӣ дар қисмҳои гуногуни организм ҷойгир шудаанд ва моддаҳои фаъоли биологиеро ки онҳо кор карда мебароранд ҳормонҳо меноманд. ғадуди гипофиз ғадуди нахудшакл буда вазнаш 0,5 грамм дар сатҳи вентралии мағзи сар дар қаъри зини туркии устухони фонашакли косахонаи сар ҷой гирифтааст. гипофиз аз 3 ҳисса иборат буда ҳормонҳои зеринро ҳосил менамояд: ҳормони соматотропӣ, ҳормони адренокортикотропӣ, ҳормони тиреотропӣ, ҳормонҳои соматотропӣ, ҳормони лактотропӣ ва ҳормони лютеотропиро ҳосил менамояд. ҳормони соматотропӣ ки дар гипофиз ҳосил мешавад, ҷараёни афзоишёбӣ ва инкишофёбии қадди инсонро идора мекунад. инчунин гипофиз фаъолияти ғадудҳои дигарро идора менамояд, аммо худи гипофиз аз ҷониби ҳипоталамус ки гормонҳои либерин ва статинро ҳосил менамояд идора карда мешавад. ғадуди сипаршакл ин ғадуд дар минтақаи пеши гардан аз пешу паҳлӯҳои ханҷара ва хирной ҷой гирифтааст. дар ғадуди сипаршакл ҳормонҳои тироксин, триодтиронин ва тиреокалситонин ҳосил мешаванд. ин ҳормонҳо дар мубодилаи моддаҳо, намакҳои калсий ва фосфор, аз бадан хориҷ кардани обу намакҳо, равандҳои инкишофу афзоиши организм иштирок намуда, фаъолияти дил, ғадуди ҷинсӣ, ғадуди ширӣ, ғадудҳои болои гурда ва фаъолияти системаи асабро танзим менамоянд. ғадуди зери меъда ин ғадуд дар ақиби зери меъда дар рӯ ба рӯи муҳраи якуми камарӣ ҷойгир шудааст. ғадуди зери меъда ба гурӯҳи ғадудҳои омехта мансуб буда қисми экскриторӣ ва инкриторӣ дорад. шираи ғадуди зери меъда ба рӯдаи 12ангушта мерезад ва дар ҳазм кардани маводи ғизоӣ иштирок намуда қисми экскриториро ташкил медиҳад. инсулин бошад дар ҷазираҳои лангерганс ҳосил мешавад ва ба системаи гардиши хун партофта мешавад ва дар идора кардани миқдори қанд дар хун иштирок намуда қисми инкритории вазифаи ғадуди зери меъдаро ташкил медиҳад. ғадуди болои гурда ин ғадуд дуто буда дар болои гурдаи рост ва чап ҷой гирифтааст. вазни якҷояи онҳо 10-20 грамм мебошад. ғадудҳои болои гурда ҳормонҳои адреналин ва норадреналин ҳосил менамоянд. ин ҳормонҳо фишори шараёнии хунро баланд намуда задани дилро метезонанд ва мубодилаи моддаҳоро дар бофтаҳо пурқувват менамоянд. ба ғадудҳои ҷинсии мардона як ҷуфт тухмҳо ва ғадуди простата дохил мешаванд. дар онҳо ҳуҷайраҳои ҷинсии мардона, сперматозоид ва ҳормонҳои ҷинсии мардона, тестостерон ҳосил мешавад. ба ғадудҳои ҷинсии занона як ҷуфт тухмдон дохил мешавад. тухмдонҳо тухмҳуҷайра ва ҳормонҳои ҷинсии занонаро ҳосил менамоянд ки ба онҳо эстрогенҳо ва прогестеронҳо дохил мешаванд. ташаккур ки видеои моро то ба охир тамошо кардед. солиму саломат бошед. хайр.